ҷиҳати дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъати тоза пайдо намудааст. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо қомат афрохтани бинову иншооти муҳими хоҷагии халқ, симои меъмории шаҳри Бохтар ба куллӣ тағйир ёфта ба макони зебову назарабод табдил дода шудааст. ин раванди созандагиҳо дар баробари пайдо гардидани теъдоди зиёди ҷойҳои корӣ ҳамзамон баҳри ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ мусоидат хоҳад намуд. имрӯзҳо дар баробари анҷоми корҳои созандагӣ ҳамзамон ҷиҳати тозаву хуррамгардонии ҳудуди шаҳри Бохтар тадбирҳои зарурӣ андешида шуда тавассути ҳашарҳои дастаҷамъона кӯчаву хиёбон ва мавзеъҳои таърихиву гулгаштҳои дохили шаҳр ободу зебо гардонида мешавад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ҳашари дастаҷамъонаи тозагии муҳити зист ва маъракаи ниҳолшинонӣ ташкил карда шуд. майдони 70-солагии водии Вахш ки яке аз мавзеъҳои зебову макони баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ва ҷои сайру гашти сокинону меҳмонон аст, дар ҳашари имрӯза ниҳолҳои нодири ороишиву ҳамешасабз бо тавсеяи мутахассисон ва риояи қоидаҳои агротехникӣ шинонида шуд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ва сохтори коммуналӣ дастур доданд ки парвариши гулу ниҳолҳоро дар ин мавзеъ таҳти назорати ҷиддӣ қарор дода то фарорасии мавсими баҳор ва таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ҳудуди майдони 70-солагии водии Вахш назди нишони давлатӣ, майдони парчами давлатӣ ва назди муҷассамаи Исмоили Сомониро якҷо бо қалъаи таърихии Қурғонтепа бо чунин тадбирҳои ободонӣ сабзу хуррам ва боз ҳам ободу зебо гардонанд. дар ин мавзеъ ҳамасола гулҳои лола ва якчанд навъи гулҳои гуногуни мавсимии ороишӣ шинонида мешавад ки аз ҳисоби парвариши онҳо табиати ин мавзеъ ба худ зиннати тоза касб менамояд. бо мақсади сабзиши минбаъдаи гулу ниҳолҳо дар ин мавзеъ қитъаҳои сабзкорӣ ба кормандони ташкилоту муассисаҳо вобаста карда шудааст ки ин иқдом ба як макони зебову дилфиреб мубаддал гаштани он мусоидат хоҳад кард. имрӯзҳо дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паёми навбатӣ илова гардидан оид ба ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Бохтар аксияи ниҳолшинонӣ ки бо иштироки васеъи кормандони муассисаву ташкилотҳо ва табақаҳои гуногуни аҳолӣ дар гӯшаву канори ҳудуди шаҳр ниҳолҳои ҳамешасабз, сояфкан ва ороишӣ шинонида шуда истодааст. аз ҳудуди майдони 70-солагии водии Вахш канали Пуртуғиёни Бибихӯра маҷро дошта, табиату иқлими он давоми сол барои сайругашти сокинон хеле созгор буда, ҳатто таваҷҷӯҳи сайёҳонро низ ба худ ҷалб менамояд. бояд гуфт ки дар ҳашари имрӯзаи ниҳолшинонӣ дар баробари дигар навъи ниҳолҳо инчунин дарахтони павлония ва палма ки ба иқлими минтақа мутобиқ аст шинонида шуд. кормандони ташкилоту муассиса ва сокинони шаҳр дар баробари маъракаи ниҳолшинонӣ дар тозаю озода гардонидани соҳил, шафати роҳҳо ва кӯчаву маҳаллаҳо низ бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ ширкат варзиданд. дар рафти шинодани ниҳолҳо ҳама талаботҳои агротехникӣ бо иштироки мутахассисони соҳа шинонида шудааст. чӣ хеле ки дар талаботҳо қайд гардиданд бо пору ва дороҳои минералӣ талаботҳо риоя карда шуда истодаанд. чунин тадбири сабзу хуррамгардонӣ ва экологӣ бо ҷалби кормандони соҳа ва иштироки раиси вилоят Давлаталӣ Саид дар назди бинои кохи фарҳанг роҳандозӣ карда шуд. тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ҷиҳати омодагиҳо ба таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз ва истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинону соҳибкорони баъору номус ва ҳиматбаланди шаҳри Бохтар дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдом гирифтанд ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид корҳои ниҳолшинонӣ ва ободониро ташкил карда дар рушду пешрав ва зиннати тоза касб намудани симои шаҳр саҳми шоиста гузоранд. худойдоди Раҷаб, Абдурозиқи Маҳмадчо, Фирӯзи Ҳусейн барои барномаи ахбор.